ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, тамошобинони канали Сауда ТВ, ҳама кас асосиёни хубен, мардуми ютуб, мардуми дурай ватан, ҳама каса хубен. ростӣ навор кардем баъри шумо навори рӯза фақат аз дохили Душанбе. Фақат ҳамаи хонаҳо, квартираҳо аз дохили Душанбе баъри шумо аз рӯи хоҳиши подписчикон навор кардем. Тохи тамошо кунен. ҳамин рақамҳо мондагиа барои реклама кардан. Замин, мошин, хона, чизе боша рӯй кунен, навори баъдина реклама карда фурӯшра мегузорем. рӯза наворда ҳаста як када хона дар кор аз дохили Душанбе. хонаҳои фурӯшӣ аз ноҳияи Шоҳмансур, аз ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Фирдавсӣ, ноҳияи Сино, хулас фақат аз дохили Душанбе. тохи тамошо кунен. наворда лайк бизанен, дар канал подписатсия кунен. чизе ки дорен рӯй кунен, навори баъдина реклама карда фурӯшра мегузорем. хулас ман навора сар мекунам, шумо навора тамошо кунед бачаи азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Якаи Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. дӯстони азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз umi канали мо ба ширкати Якаи Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи корӣ доранд, ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз umi канали мо Сауда ТВ ба ширкати Якаи Нозим муроҷиат кунед бачаи азиз. ана яка мега ассалому алайкум бародарон, ба ман хона лозим аст. аз шаҳри Душанбе тарафҳои гравзавод ё ки ноҳияи Фирдавсӣ фарқ надора, заминӣ ё ки сексия боша мехарам. маблағам тайёрай, агар фавран фурӯхтан хоҳен ба ман хона лозимай, мақсад ба хона эҳтиёҷ дорам. то 35 квадратни метра ҳам мешавад. то 240 000 сомона дар дастам суми нақд дорам. касоне ки дора дӯсту бародаротон дора, акау дӯдаротон дора, ина марамад акара занг занен. кадо мидам хеле эълон дар корай дар ватсапи Сауда ТВ нависа бачаи азиз. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 3 ҳуҷрага масоати 3 сотиқ замина ташкил мета, ҳавли стяжка 3 сотиқ масоатам дар дохили Душанбе хеле калона бачаи азиз. ҷамоати 4 теппа маҳаллаи маърифатӣ шаҳри Душанбеда қарор дорад. рақамҳои дастиша метавонед занг бизанен 5911. нархи хона 200 000 сомонияе. канализатсия дора, 3 хона плюс ҳамом дар дарунай мега, ҳуҷҷатхона дора, ошхона, як тор дигар боз ҳавзи обам дорад. аз хона то роҳи мошингард 20-30 дақиқа. дӯстони азиз, метавонед ҳозир занг бизанен, маслиҳат карда бигирен, лайкора бизанен, дар канали Сауда ТВ подписатсия кунен. чизе ки дорен рӯй кунен, мо навори баъдина реклама карда фурӯшта мегзорем бачаи азиз. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаҳо ҳама аз дохили Душанбе бачаи азиз. навора бо диққат то охир тамошо кунен. беҳтарин хонаҳо ҳаракат кардем арзонтароша баъри шумо навор кунем. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дукомната масоати 4 сотиқ замин ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбеда қарор дорад. нархи хонаи назди ҳавлигимон ки 4 сотиқ замин дорад 220 000 сомонияе. хона канализатсияи шаҳрӣ дорад. дӯстони азиз, участкаш 4 сотиқ замина ташкил мета. хонаи назди ҳавлигӣ дарҳол бояд савдо карда шавад. маълумоти бештар, рақамҳои соҳибхона дар рӯи экрани шумо метавонед ҳозир занг бизанен, маслиҳат кунен. мақсади гап 2 ҳуҷрага, анаи ҳавличаш, анаи агарочаш, иҷа хона хелкагай, боз битоно ҳам барои дигар хонаҳо рехтагӣ таппа тайёрай 220 000 сомонӣ. гуфтанам она ки хонаҳо дар дохили Душанбе қимати баданд. мо ҳаракат кардем арзонтароша навор кунем. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе қарор дорад. ана ҳамин хона мебинем, бояд дарҳол савдо карда шавад. 6 сотиқ, бахшиш 3 сотиқ 6 ҳуҷрага, Шоҳмансури Душанбе. рақамҳои 0800 номерошон 300 000 сомон. хона дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷатҳо ҳастае, канализатсияи шаҳрӣ дорад. алиша мешавад ба ягон мошин ё ки ягон квартира. маълумоти пурра дар рақамҳо занг бизанем бачаи азиз. лайкора монен, чандим лайка монден намонден,
ҳами дар комментара нависунен навори баъдина зибор кадом навора обши аз куҷо хонаҳоро навор кунем, чунки аз рӯи хоҳиши мардам ки хоҳиш кардан як видео полни аз дохили Душанбе навор кунен. мақсад моан баъри ҳамон нафаре ки хоҳиш кардан навор кардем. дар комментара нависен аз куҷо обши навор кунем. Хуҷанд, Тоҷикистон, Душанбе, Кулук ҷо. мегзарем ба чормин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дуҳуҷрага масоҳати 6 сотих дарвозаи фасон задагиай нарха нигоҳ кунен 300,000 сомония бача. дар 300,000 сум ҳами масоҳати 6 сотих заминиш қатӣ метавонен бихаренаш. хонаҳо ҳами састияни кадагӣ. рақамашон дар экрани шумо. хона канализатсия дора. ассалому алайкум мардуми хонахар мега. хонаи фурӯшӣ дорем дар Жилмастив. Жилмастив 3 кӯча тарафи молбозор. мақсад савдо мешавад. хуб бо нархи 300,000 сомон. иваз ҳам мешавад бо сексия. дар хона баня кухни дора. 6 сотих замин дора. хонаҳо ҳами ҳолат кардагиай далчи хитон чӣ хеле мефора ремонташ мекунен. хулас 300-та Шоҳмансур хоб Жилмастивда қарор доштааст. маълумоти бештар метавонед занг занед. ана ҳамин хона мебинен. дарҳол бояд савдо карда шавад. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яҳуҷрага квартира дар гардиши фабрика Ленинград Душанбе ноҳияи Рудакида қарор дорад ки бо нархи 185,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ноҳияи Рудакӣ, ноҳияи Шоҳмансур, ноҳияи Синон. нигоҳ кунед набача азиз, ҳамаш дохили Душанбеанд. бисёре мегӯянд ки бародари аз Рудакӣ навор мекунен, мақсад Душанбе мегӯян. нигоҳ кунед набача азиз, ноҳияи Шоҳмансур, ноҳияи Рудакӣ, ноҳияи Сино ҳамин хеле обши дохили Душанбеанд. ноҳия ба ноҳия ҷудо кардаги дӯстон азиз. хона соколни этаж 43 квадратни метр, як ҳуҷрага 185,000 чихел мебинен. ремонто фасон замонавӣ зури бад. ба тамоми чизош савдо карда мешавад. об свет доимӣ. хулас канализатсияи шаҳрӣ дора. иҷозати зиндагӣ ҳастаи сум дар кораи срочно мефурӯшемша. инами зданда дар падвалаш хона қарор дорад бача азиз. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира. иш соколне нестай бача азиз. якум этаж 52 квадрат метр. ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе 195,000 сомонӣ. шумо дар 195,000 ана ҳамин хонара метавонен бихарем бачаку азиз. поёни бозори Корвонда қарор дорад. 52 квадрат дуҳуҷрага ана калидор. дароша мечаспонен. далчи мақсад ҳамин ҳолатай хона падабой тапа тайёракай. худотон маълумоти бештарша рақамошонда занг бизаненда бигирем бача азиз. лайкора монен. пабратски ҳамин навор чӣ қадар лайк бигира. далчи бо наворои ҷолиб хонаҳои арзонтар баъри шумо пешниҳод карда мешавад бачака азиз. дар комментария нависенен ки Савдо ТВ ба пеш. лайкора бизанен. чандум лайк азаден назаден дар коммент нависонда монен. хулас далши навора тамошо кунед. навор дарозай. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира. квартира дар дуюм этаж қарор дорад. квартира 44 метри квадратӣ дуҳуҷрага. ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе. рақамошан дар экрани шумо ки бо нархи 299,000 сомонӣ савдо карда мешавад. маълумотро гӯшнен. нигоҳ кунед. ассалому алайкум мардуми хонахар. хонамон хоб доми мега 3 этажа. хона дар дуюм этаж қарор дорад. об свет пастаяни ҳастай. хона инами састаяни кадагӣ 299,000 мегем. муомилаи сӯзам дора. касоне ки конкретни хеле харидорои серьёзни бошин агар номерода занг бизанен маслиҳатам мешавад бачаҳои азиз.
мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст ки яҳуҷрага квартира дар 11 этаж 20 квадратный метр. нигоҳ кунед ака. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, рақамош дар экрани шумо. хоб территория чойхона Самарқанд, дом 11 этаж, дом 11 этажа, мақсад хона дар 11 этаж. Общи хона 20 метри квадратӣ, калидор дора, ҳоҷатхона, кухни, ҳамом дорад. Илтимос, саволи беҳуда натен, беҳуда зангмо назанен. 290 000 сумаи ина ҳамин хел ҳолат кардагия хона. касе ки мехара ина пожалуйста рақамошан дар рӯи экрани шумо мондагиай занг бизанен, маслиҳат карда бигирен. замин, мошин, хона, квартира чизе боша, агар дӯстон дар WhatsApp Саудо ТВ роӣ кунен, навори баъдна рекламаш бекунем. касоне ки мақсад заминтон дар корай, хонатон дар корай, нашоти масалан дар WhatsApp ма нависонем бачаҳо. мегзарем ба ноҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки дуҳуҷрага квартира дар 7 ошёна 58 квадрат метр дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад. 240 000 сомон нархи квартирае ки коробка ҳастай инами состоянии ҳастай савдо карда мешавад. ремонт коробка срочно хонаи фурӯшӣ аз тарафҳои Рӯдакӣ, фабрика Ленинград, наздик коллеҷи тиббӣ. хона дар 7 этаж без лифтай, шкатур монтаж кардагиай, обдора. хоб срочно сум дар кора мефурӯшем. маълумоти бештар тариқи телефономон, рақамош ахириш 92 ҳай. метонед маълумоти бештарша бигирен. ҳамин хаки бачаи азиз, дом мега лифт надора, без лифт. маълумот ҳамин хел расид мода бачаи азиз. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки яҳуҷрага квартира дар шаҳри Душанбе қарор дорад. фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. барои зану шавҳар ки кӯдаки майда дошта бошанд мешавад. кӯдакҳои калонда мақсад намешавад. хонае ки худам зиндагӣ мекунам, ай хидмай мега, шароитош беҳад хубай, 2 тиреза дора. хона бо чизу чорааш, мақсад қисман бо чизош савдо ка мешавад. тёпли пол дорад, 2 қолин дорад, дивани нав дорад. хулас 240 000 сомон нархи квартира. ҳамин қаки дар соколни этаж қарор дорад. подвални хона дӯстон азиз. хуласи гап ки метавонен занг бизанен, маслиҳат ка бигирен. чизе ки роимон кардан, чизе ки хостен, чизе ки ёфтем, ҳамаша навортон кардем бачаи азиз. далши бо навормон пагоҳай дар канал подписатся кунен. подписатся. вақте ки ман навори нав мекунам, автоматӣ SMS шумода мерава бачаи азиз. номерои ма барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира чизе боша дар WhatsApp роӣ кунен, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафаре ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай, дар комментариё менависен. фақат дар WhatsApp нависонен, навори баъдна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. лайкҳо рамонен, максимални подписатся кунен. зиндаву сарбаланд бошед.